салом дӯстон, рӯзои истироҳатӣ дар топ 5 мусобиқаи футболи аврупоӣ бозиҳои ҷолиб баргузор гардиданд. Дар Англия Арсенал ва Ливерпул дар доираи даври сеюми ҷами ин кишвар беҳтарин бозиро нишон доданд. Лондониҳо дар як муддат аз ду мусобиқаи дохилии ҷом маҳрум гардида дар Премер-лига ҳам зинаи якумро аз даст доданд. Дар ин бозӣ Ливерпул бе футболбозони асосии худ Салоҳ, Ван Дейк, Собослай ва Эндо ба дарвозаи Арсенал ду гол зада дар сафар ғалабаи хеле муҳим ба даст овард. Имрӯз барои марҳилаи чоруми ҷоми Англия қуръакашӣ баргузор мегардад ва дастҳо исми рақибони худро маълум мекунанд. Мо бошем то он вақт хабарҳои дигарро пешниҳоди шумо мекунем. Лайки қиматбои худро гузоред ва то охир бо мо бошед. Моро дӯстон, имрӯз низ Кубоки Англия интизор аст. Уиган дар майдони худ Манчестер Юнайтедро пешвоз мегирад. Вақти охир шогирдани Тен Хаг ҳамаи прогнозҳоро барбод медиҳанд, аммо имрӯз мо ба ғолибияти онҳо бовар дорем. Прогнози мо ғалабаи МЮ бо -2. Ҳамчунин метавонед интихоб кунед ки ҳар дуи дастҳо гол мезананд. Интихоби худро шумо метавонед дар 1x гузоред. Ин ширкат чандин сару сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо промокод тайёр кардем бо номи MG 0777 ки шумо метавонед дар аввалин пардохтатон соҳиби $100 бонус гарден. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Аммо донед ки он ҷо ҷои пулкоркунӣ ҳамавақта нест. Бозӣ кунед, вале одат накунед. Пауло Дибала метавонад карьераи худро дар дастаи МЮ идома диҳад. Тибқи хабарҳои охир манкуниянҳо барои харидории ӯ ба дастаи Рома аллакай дархост фиристоданд. Дастаи шаҳри Манчестер ба бозингари аргентинӣ қаблан таваҷҷӯҳ надошт, вале бо наздик шудани равзанаи трансферии зимистона диққати лондониҳо ба бозингари аргентинӣ зиёд шуд. Чун мавсиди хариду фурӯш оғоз гардид, англисо дархостам равон карданд. Ҳамаи гап дар сари он аст ки ба Манчестер Юнайтед як нафаре дар сафи Фернандеш лозим аст то ҳамлаҳоро тақвият бахшаду кори Бруноро ҳам осонтар созад. Худи Тен Хаг ҳам мехоҳад Дибаларо дар дастаи МЮ бинад. Мутахассиси нидерландӣ аз роҳбарияти МЮ хоҳиш кардааст ки бозингари аргентиниро ҳатман дар равзанаи хариду фурӯши зимистона ба Манчестер ҷалб намоянд. Агар аз нигоҳи аввал ба назар расад ки харид кардани Дибала аз Рома мушкил мешавад, пас чунин нест. Дар шартномаи ӯ нархи тавонаш хеле кам омадааст, танҳо 13 миллион евро. Баъд аз харидҳои 100 миллионаи Антониу дигарон 12 миллионро МЮ бо чашмони пӯшида барои овардани Дибала медиҳад. Аммо як гапи дигар аст. Ин опсия танҳо то 15 январ кор мекунад. Пас аз ин дастаи ғайриитолиёвӣ бо чунин нарх Дибаларо харида наметавонад. Пауло метавонад ҳам дар хати ҳамла ва ҳам нимҳимоя бе мушкилӣ дар чандин мавқеъ бозӣ кунад. Тен Хаг ҳам ба хотири ҳамин бартарияш мехоҳад Дибаларо ба сафи дастаи худ ҷалб кунад. Арзон будани нархи бозории футболбози Аргентинӣ метавонад ин масъаларо ба ҳалшавӣ дар зудтарин фурсат расонад. Ягона мушкилии Дибала осебҳо ҳастанд ки дар футболи шиддатноки Англия шояд аз худ бештар дарак диҳанд, вале фаромӯш набояд кард ки Рома ин бозингаро осон ҷавоб намедиҳад. Тимо Вернер ба дастаи Тоттенхеми шаҳри Лондон мегузарад. Ин аллакай кори ҳалшуда аст. Ӯ боиси аренда то тобистони соли ҷорӣ дар ҳайати лондониҳо бозӣ хоҳад кард. Ин бори дуввум мешавад ки Вернер барои фатҳи Лондон меояд. Дар кӯшиши якуми худ бозингари олмонӣ ноком гашт. Дар Челси аз голҳояш, офсайдҳову мемҳояш бештар шуданд. Аммо чунон менамояд ки барои Тоттенхем ӯ нафари даркорӣ аст. Якум, ӯ мавқеи Сонро мегирад. Бозингари кореягӣ ба ҷоми Осиё меравад. Дуввум, ӯ бо Ришарлисон барои мавқеи мубориза хоҳад бурд. Сон ва Ришарлисон дар ҷараёни мавсим дар канори чапи ҳамла ва хати ҳуҷуми марказ бозӣ мекарданд. Ҳар ду мавқеъҳоро зуд иваз мекарданд. Пас аз баргаштани Сон, Вернер метавонад дар ҳамлаи марказ ва Сон дар канори чапи ҳуҷум бозӣ кунад ва ё баръакс. Дар ҳуҷум ё Сон ва Вернер ё Сон ва Ришарлисон дар ин ду мавқеъ истифода хоҳанд шуд. Вернер метавонад нафари якуми захиравӣ бар ҳамла бошад, аммо ин аз формаи бозингарон ва ҳамдигарфаҳмии онҳо вобаста хоҳад буд. Кӣ медонад, шояд химияи байни Ришарлисон ва Вернер чунон бошад ки Сон дар ҳайати захиравӣ монад. Яъне истифодаи ҳар сеи нафар дар якҷоягӣ аз эҳтимол дур аст. Якеашон ҳатман дар захира мемонад, чун дар канори рости ҳамла Кулисевский аз уҳдаи кори худ мебарояд.
дар мо дар забони кӯчагӣ як гап аст, воздухашонро маҳкам карданд. Ҳамин ҳолат дар Арабистони Саудӣ рух дод. Дар равзанаи хариду фурӯши зимистонаи ягон хариду бузургро интизор набошед. Гап сари он меравад ки фонди мустақими Арабистони Саудӣ то ҳамин лаҳза ба дастҳои кишвари арабӣ барои харидҳои бузург кӯмаки калони молиявӣ мерасонд. Ин ҳамчун дастгирии давлат барои клубҳои ин мамлакат буд. Фонди мустақили Арабистони Саудӣ ба чунин дастҳо кӯмак кард: Ал-Наср, Ал-Ҳилол, Ал-Иттиҳод, Ал-Аҳлӣ. Ин дастҳо кадом бозингаронро харидан ҳамаи мову шумо дар ёд дорем. Ҳамин бас аст ки аз ҳар як даста як футболбозро ба хотир орем. Криштиану Роналдо аз Ал-Наср, Карим Бензема аз Ал-Иттиҳод, Неймар аз Ал-Ҳилол ва Фирмино аз Ал-Аҳлӣ. ҳар яке аз инҳо ситораҳои саршиноси олами футбол мебошанд. манъ шудани сармоягузории даста маънои онро надорад ки ин дастҳо дигар ягон касро харида наметавонанд. мағзи масъала он аст ки барои харидҳои калон пули калон лозим. ин дастҳо метавонанд аз ҳисоби худ дилхоҳ бозингаро аз дилхоҳ кунҷи даста бихаранд. вале ҳамаи мо хуб дарк мекунем ки клубҳои арабӣ аз пули худ трансферҳои мисли Роналдову, Неймару Бензема нахоҳанд дошт. умуман футболи Арабистони Саудӣ оҳиста оҳиста дучори мушкилиҳо мешавад. Бензема гуре, Хендерсон изҳори таассуф мехӯрад. фақат Неймар кайфу сафо гарда гаштааст. на ақл дорад, на тамиз, аммо пул қопча дорад. Килиан Мбаппе дар мавсими навбатӣ бо пираванҳои Реал Мадрид бозӣ хоҳад кард. ин хабаре аст ки на танҳо як нафар, балки чандин сарчашмаҳои боэътимоди варзишӣ нашр карданд. тибқи хабару маълумоти ин сарчашмаҳо чанд рӯз пеш аллакай Реал ва Мбаппе масъалаи гузариши ӯро ҳал карданд. ин навбат ягон чиз сади роҳи ин трансфер шуда наметавонад. тибқи маълумот Мбаппе акнун дақиқан омодааст то ба Реал Мадрид гузарад. аз тарафи Мбаппе ва Реал ягон қоида вайронкунӣ нест, чун муҳлати шартномаи Килиан бо ПСЖ тобистон тамом мешавад. ӯ ҳақ дорад бо дилхоҳ даста гуфтушунид кунад. пас аз ин боз дар масъалаи трансфери футболбози фаронсавӣ ба дастаи Реал хабарҳои дуруғу рост хеле зиёд пайдо мешаванд. баъд аз муносибати Мбаппе бо Реал Мадрид чунон менамуд ки дарҳои ин клуб барои ҳамлагари фаронсавӣ пӯшида мешаванд ва аммо Мбаппе бо бозиҳои беҳтаринаш дили Пересро об карда тавонист. новобаста аз ин қадами нахустинро бояд Килиан Мбаппе мегузошт. ӯ ба ваъдааш вафо накард, аммо ин навбат ӯ ишора кардааст ки дақиқан омодааст ки ба Реал Мадрид гузарад. воқеиёти монанд ба равзанҳои пештараи трансферӣ рух нахоҳанд дод. пас аз ин мо бояд интизор бошем ки Реал барои харидории ин футболбоз талошу кӯшиши зиёд намояд. ҳамчунин Мбаппе хоҳ нохоҳ аз мухлисони Реал ҳам бояд узр пурсад ки дар гузашта тамоми умедҳои онҳоро шикаста буд. дили мухлисони зиёди Реал Мадрид аз Килиан Мбаппе баъди ҳамон ҳодисот ва ваъдаҳои дуруғини ҳамлагари фаронсавӣ хунук шуд. акнун худи Килиан бояд ин муносибатро дигарбора барқарор кунад. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.